6 қудратмандтарин мусалмони дунё. маҷаллаи урдуние солона радабандии қудратмандтарин мусалмонони дунёро нашр мекунад. қудратманд яъне шахси таъсирбахш ва ё дорои нуфуз миёни ҷомеа. ин маҷалла радабандӣ барои соли 2020-ро чанд рӯз пеш нашр кард. дар радабандии соли 2020 Раҷаб Тайип Эрдоған, раисҷумҳури Туркия, мақоми шашумро касб кардааст. ӯ ин қудратро борои сиёсат ба даст овардааст. Раҷаб Тайип Эрдоған миёни 83 миллион аҳолии Туркия нуфузи зиёде дорад. ӯ миёни мардуми кишварҳои Ховари Миёна ва дигар кишварҳои мусалмон ҳам нуфузи назаррас дорад. ӯ дар соли гузашта мақоми якуми ин радабандиро касб мекард. мақоми панҷум шоҳи Урдун Абдуллоҳ ду ибни Ҳусейн. Абдуллоҳ ибни Ҳусейн шоҳи Урдун ва фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи ин кишвар мебошад. ӯ набираи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз 41-ум насл мебошад. Абдуллоҳ ибни Ҳусейн нигаҳбонии маконҳои муқаддас дар Байтулмуқаддаси Фаластинро ба уҳда дорад. соли гузашта ӯ мақоми сеюми ин радабандиро касб мекард. мақоми чорум Салмон бин Абдулазиз ал-Сауд. Салмон бин Абдулазиз ҳафтумин шоҳи Арабистони Саудӣ буда аз соли 2015 дар ин мақом қарор дорад. ӯ соли 2012 то соли 2015 валиаҳди ин кишвар буд. шоҳ Салмон дар баробари 34 миллион аҳолии Арабистони Саудӣ нуфузи назаррасе миёни мусалмонони ҷаҳон дорад. аз ҷумла нигаҳбонии ду шаҳри муқаддас барои мусалмонон Маккаи Мукаррама ва Мадинаи Мунаввара яке аз сарчашмаҳои нуфузи ӯ миёни мусалмонон сартосари дунё мебошад. шоҳ Салмон соли гузашта мақоми дуюми ин радабандиро касб менамуд. мақоми сеюм шайх Муҳаммад бин Зайд ал-Наҳян. Муҳаммад бин Зайд валиаҳди Абу-Даби ва ҷонишини фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи Аморати Муттаҳидаи Араб мебошад. ӯ соли гузашта дар мақоми 15-уми ин радабандӣ қарор дошт. мақоми дуюм Оятуллоҳ Саид Али Хоманаӣ. Али Хоманаӣ роҳбари ҷумҳурии исломии Эрон буда яке аз шахсиятҳои қудратмандтарини дунё ба ҳисоб меравад. ӯ 30 сол аст ки роҳбарияти ҷумҳурии исломии Эронро ба уҳда дорад. ӯ ин қудратро ҳамчун як роҳбари динӣ ва роҳбари инқилоби исломӣ ба даст овардааст. салоҳияти роҳбари инқилоб дар Эрон аз салоҳияти раисҷумҳур зиёдтар мебошад. мақоми якум шайх Муҳаммад Тоқӣ Усмонӣ. шайх Муҳаммад Усмонӣ олими илми ҳадис, қозиёт ва молияи исломӣ мебошад. ӯ аз соли 1982 то 2002 қозии олии адлияи ҷумҳурии исломии Покистон буд. ӯ чеҳраи муҳими ҳаракат ва ҷараёни деобандӣ буда суханон ва фатвоҳои ӯ барои донишмандони ин ҷараён ҳамчун қонун мебошад. шайх Муҳаммад соли гузашта дар мақоми шашуми ин радабандӣ қарор дошт.